алейкум дӯстони азиз, созаи нағзен саломатиё хубай. Боз ҳам магазини Zara омадем. Боз ҳам куртои фасон, абая, ҳама чӣ овардагиай барои ид, барои шумо духтаро. Марҳамат, ина новинка, касе дар кор бошад биёен, куртаҳои тайёр, абаяҳои Дубай, беҳтарин моделҳоро барои шумо овардагиянд. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, якум дарвоза, 111 магазин. Байни якуму дуюм дарвоза мешавад, 111 магазин. Рақамаш ҳаст дар рӯи экран. Ина касе дар кора нависен. Хушругиро бинен духтаро, чӣ фасонаи материалаш ҳам сабукакай. Ира варианти тобистона омадаи духтаро. Ина украшенияш ҳамаш кори дасти. Нархш чанда? 1000 сомон тамошобино. Шарф ҳам дорад, а? Мана шарф ҳам дора, ҳам сиёҳ, ҳам сафед. Беҳтарин духтаро, касе кирта надухта боша барои ид, марҳамат биёен, ина киртаи тайёраки хушрӯ анами магазини Зарада барои шумо омадагиай. Ина бинен охи чӣ хушрӯ, ҳамаш кори дастӣ. Ина бо иҷаша бинен чӣ хушрӯ кадагиян. Сангчошунам ина блеск шадидестен духтаро, тоза санги оригинал бори Дубай. Ана баъд бо нишон метен дигар моделҳора. Ҳамаш новинка омадагиай. Ина нигоҳ кунед духтаро, азанаи абаяҳо сета расветка повторне омадагиай. Ира бинен бо и расветкаш чӣ хушрӯ будай. Иу навор монда сиёҳуш буд, и ранго набуд. Ҳозир боша молочни омадай, молочнишам фасон, сиёҳуш хай мисли ҳар вақта багати. Ина духтаракое ки омадену размер наёфтен, бори навуш омадай духтарака биёен ҳатман. Ба ҳазур тамошо када интихоб кунед. Ишам фасона, молочниш бо фасони бад сери омадагиай духтаро. Мана се расветкаи фасон, се расветкаи бои гуфти гапо ҳатман омада. Харидорӣ кунед. Нархаш чанда ира? 800 сомон аксия кати духтаро. Ина каседа дар корай бори новинка. Ира тобистонда ба ҳазур метонен пушен. Айпеш сезони туёяй духтаро барои ҳавай омада харидорӣ кунед бо нархҳои хуб. Ана баъд бо ҳаста ё ҳардушам дувойкая на? Ина дувойкора бинен кирта доран ҳардуш. Бо шарф доштан ино тройка. Нархшон чандай? 800 сомон тамошобино. Беҳтарин аҷоибот. Мана королевский балх. Духтаро Дубай. Чиста Дубай барои шумо. Диден духтаро? Тройка дувойкаи фасон. Ана е киртоҳо и ҳози аксия шудагиай 1300 сомон. Ина и бархат 1300 сомон. И 1600 сомон якумаш. Ина дутаи дигараш ҳам боша 1600 сомони бори новинка. Ҳама шарф доран. Айпеш бо ҳозимаш мода нишон метам. Ира бинен чӣ хушрӯай духтаро. Айпеш воимаи бадан. Ҳамаш вариантои тобистона. Марамат ята мегирен, як сол мепушен. Ҳами сол мепушен да ҳамаи туё. Хулоса вариантои хушрӯ. Магазини Zara ҳатман биёен. Ана баъд ин қисми болодаям киртаҳо ҳастанд. Иҷада аями 200 сомон сар карда шумо кирта пайдо мекунед. Ина киртаҳои Дубайам арзон кардак, аксия кардак. Нархҳои ино қимат будан. Ҳозир чанд шудагиай ё? 600 сомон духтаро. Фасониша диден чанд расветка. Ана баъд бо ипек дора. Ипеко чандай? 800 сомон турецки тоза. И хели модель оз ягон ҷода нестай. Бинен моделиш чӣ хел хушрӯ духтагиай. Ҳам скромнияй, ҳам модни гуфти гапо. Аҷоиб вариант. Ана баъд бо инаи бархи чанд смай сирх? 1300. И намуд бадана и намудош ҳастай. Бинен чӣ хел киртои хушрӯ дора. Инаи арабский дора. Кабут 1000 сомон. Ана баъд инаи вай чи розви? Инаи моделош боша 1300 сомон. Иҷада нигоҳ кунед духтаро. Ини хеле абаяҳои арзон шудагиам дора. 550 сомон абаяҳои фасон. Мана ина минорам ҳамаша арзон кардагиай. Иёра чи? Ина 650 сомон инаи модело. Хулоса ҳама чизошуна арзон кардагиян духтаро. Марамат як борам хе пурра нишонтим борошуна. То ин ки ба ҳазур тамошо кунед. Ина ё чандан? Ина ё 500 сомон духтаро. Ина киртаи фасон касе пурсида буд 500 сомони. Ина мино чи? Анаи абаяҳо оригинали Дубай касе мекофт 650 сомон тоза якум сорт.
як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни якому дуюм дарвоза, магазини Зара. Мана ряди магазинҳои шишагӣ 111 магазин. Ана баъд икрто чанд сомай? Ана икрто 500 сомон турецки тоза. тамошобинони азиз, анам хеле курткаи туркӣ агар шумода дар кор боша, тоза турецкай 300 сомон шудагиай. Ино 600 сомон буд нархаш. 50% акция кадаган. Ина биёен магазин, бо пеш бинен. Хоҳед доставкатон кунан, качествашда гап нест. Ино куртои дароз кати ҳамқа хушрӯ метован. Мана ҳеҷ чӣ намешан. Тоза турецки беҳтарин нарх. Азиз, аксияи беҳтарини дигар анами намудо нигоҳ кунен. Ино медонен, диден двойкаяй нархи аслиш 1000 сомон буд. Ҳозир бошад акция кадагиам 500 сомон. Баъданай безрукавкара аҳамиятен тоза турецки. Мана ино 1000 сомон меган, амаҷода 900 сомонда метиян. Леки ҳозир акция рафтестай 500 сомонда метиян. Мана духтаро диден ине мишам 500 сомон. Ине палтоо ку бовар мекунем ба зарар ҳозир додестиян 500 сомон. Пушаймон намешавен духтаро, ҳатман харидорӣ кунен, шумода дар кор мешава. Имсол мепушен. Мана бинен фасони ира бинен духтаро, ино касоне ки туркӣ харидагиян, ин моделора медонанд ки чӣ хел нархошон қимат будан. Ҳозир боша 500 сомонӣ пешниҳод шудагиай.